салом бинандагони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, намоиш навбатии сарбози ватанро бо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳаёти низомии кишвар ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати мудофиа омода гардидааст манзури шумо мегардонем. Ба ҳайати қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи беш аз 200 нафараи афсарони ҷавон зам шуд. Ёхуд донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи мамлакат ҳафтаи сипарӣ гашта 25-мин хатмкунандагони хешро ба сафи артиши миллӣ ва сохторҳои қудратӣ шомил намуд. нахустгузориши барнома вобаста ба хатми курсантон ва қабули довталабон ба донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа омода гардидааст. маросими бошукӯҳи дона ба муносибати хатми навбатии донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимии ҳарбӣ чун оини доимии низомиён баъд аз садо додани суруди миллӣ шурӯъ гардид. ҳайати хатмкунандагони ин муассисаи олии таълимии ҳарбӣ ба маркази майдони баргузории чорабинӣ бароварда шуда ба онҳо дипломи хатм супорида шуд. қобили зикр аст ки таҳсил дар донишкадаи ҳарбӣ 4 солро дар бар гирифта он ба таври ройгон сурат мегирад. дар ин муассисаи олии таълимии ҳарбӣ афсарону устодони пуртаҷриба ҳастанд ки аз донишҷӯён танҳо омӯзиши фанҳои дақиқи низомиро талаб менамоянд. лаҳзаи хайрбод намудани афсарони ҷавон бори охир бо байрақи ҷангии донишкадаи ҳарбӣ барои ҳозирин бисёр хотирмону диққатҷалбкунанда буд ки ин маросим хеле таъсирбахш сурат гирифт. бар ватани худ содиқона хизмат накунед. дар ҷараёни чорабинии мазкур роҳбарияти вазорати мудофиа бо нутқи пурмуҳтаво баромад карда вобаста ба дастгириву ғамхориҳои доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон нисбат ба низомиён ибрози андеша кард ва маросими хатми донишҷӯёнро дар ҳаёти онҳо фаромӯшнопазир арзёбӣ намуд. аз ҷумла қайд карда шуд ки тарбияву ба камол расонидан ва пуррагардонии артиши ҷавони Тоҷикистон бо кадрҳои милливу баландихтисоси гуногунсоҳа ва содиқу ватандӯст ҳамеша дар партави таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар қарор дошта дар ин самт тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. ҳар як афсари ҷавони дар саф истода бояд рисолати муқаддаси ватандориву фарзандии хишро дар назди халқу ватан ва сарвари давлат бо эҳсоси баланди меҳанпарастӣ ва ифтихору сарфарозӣ аз ин марзу буми аҷдодӣ дарк намуда ҳамчун устодони илми ҳарбу зарб дар оянда баҳри тарбияи сарбозони ҷавон тақвияти донишҳои назариявию амалӣ дар сафи артиши миллӣ ва барои дифоъ аз ин сарзамини маҳбуб доимо омода бошанд. дар ҷараёни баргузории ин чорабинии муҳими сиёсӣ аз тарафи оркестри ҳарбии нафасии донишкадаи ҳарбӣ дар назди ҳозирин плацконсерт ё худ ҳаракатҳои мавзуни низомӣ намоиш дода шуданд. ҳамзамон аз ҷониби як ротаи таъиноти махсуси донишкадаи мазкур ҳимояи хеш дар задухӯрдҳои танбатан низ бо маҳорати баланди касбӣ иҷро гардиданд. расми гузашти ҳарбии хатмкунандагони донишкадаи ҳарбӣ аз назди минбар ҳайатҳои роҳбарию фармондиҳӣ ва афсарону устодони хиш яке аз ороишҳои асосӣ ва анҷомбахши ин маросими бошукӯҳи идона гардид. дар муддати 4 соле ки дар донишкадаи ҳарбӣ хондам, таҳсил кардам ва имрӯз ба ман муяссар гардид ки соҳиби рутбаи ҳарбии лейтенант ва диплом ва ҷои кор гардам. миннатдории худро баён мекунем ки баҳри мо дар муддати 4 сол чунин шароитҳое фароҳам оварданд ки мо озодона таҳсил намуда ва имрӯз соҳиби рутбаи ҳарбии лейтенант муяссар гаштем. тӯли 4 сол аст ки ман дар донишкадаи ҳарбӣ фаъолият мекунам. ин аз ин ифтихор аст ки ман имрӯз факултаи ҳавопаймоии ҳарбиро ба дипломи сурх хатм мекунам. ман аз хурдӣ ҳавас доштам ки ҳавонавард шавам ва имрӯз миннатдории худро мерасонем ки имрӯз шароитҳои беҳамто аст ки мо ҷавонон метавонем бо сари баланд дар ин донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиа хатм намоем. барои ман боиси ифтихор аст ки дар мобайни ҳамкурсонам 231 нафар бо дипломи сурх
ин факултети ҳавопаймои ҳарбиро ихтисоси ҳавонавард бо дипломи суд хатм менамоям. донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа соли 2001 дар заминаи коллеҷи олии ҳарбӣ ки аз соли 1993 амал менамуд таъсис ёфта, он дар самти пуррагардонидани ҷузу томҳои вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии кишвар бо афсарони касбӣ саҳми арзанда дорад. ва фароҳам гаштани шароиту имкониятҳои нави таълим соласол шумораи хоҳишмандони таҳсилкунанда дар ин муассисаи олии ҳарбӣ бештар гардида истодааст. чун имрӯзҳо дар баробари дигар муассисаҳои олии кишвар дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа низ раванди омодагиҳо ба соли нави таҳсил ва қабули довталабон идома дорад. вобаста ба шароити таҳсил ва қабули довталабон ба ин муассисаи олии ҳарбӣ сардори донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа ба мо чунин маълумот дод. барои қабул шудан ба донишкадаи ҳарбӣ довталабон новобаста аз халқияту миллат ва нажод ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки маълумоти миёна ё маълумоти миёнаи махсус доранд то синни 21 сола ба комиссариятҳои ҳарбии ҷои зисти худ муроҷиат менамоянд. ҷавонписароне ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизматро тибқи даъват адо менамоянд пас аз 1 соли адои хизмат бо гузориш ба командири қисми низомии худ муроҷиат менамоянд ва бо иҷозати командири қисми низомӣ ҳуқуқи дохил шуданро ба донишкадаи ҳарбӣ пайдо менамоянд. инчунин ҷавонписарони баъди адои хизмати ҳарбӣ то синни 23 сола метавонанд ба донишкадаи ҳарбӣ ҳуҷҷатҳои худро ба комиссияи қабул пешниҳод намоянд. тибқи иттилои сардори донишкадаи мазкур довталабон пас аз омода кардани ҳуҷҷатҳои лозима ва аз ҷониби комиссияи тиббии ҳарбӣ қобил ба таҳсил донистан мувофиқи меъёрҳои муайяншуда аз имтиҳони ҷиддии мардонагӣ аз омодагии ҷисмонӣ мегузаранд. баъди супоридани омодагии ҷисмонӣ имтиҳон аз фанҳои забони тоҷикӣ ба таври хаттӣ барои довталабони донишкадаи ҳарбӣ, барои довталабони муассисаҳои таълимоти ҳарбии хориҷи кишвар забони русӣ хаттӣ муқаррар карда шудааст. инчунин ҳамаи довталабон аз фанҳои математика хаттӣ ва физика даҳонӣ имтиҳон месупоранд. теъдоди умумии шумораи қабули довталабон ба донишкадаи ҳарбӣ ва муассисаҳои олии ҳарбии хориҷи кишвар аз тарафи вазорати мудофиа тибқи эҳтиёҷоти қувваҳои мусаллаҳ муайян карда мешавад. зимни наворбардорӣ бо чанде аз довталабон ки мехоҳанд ба донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа дохил шуда масъулияти ҳифзи марзу буми тоҷикистони азиз ва хизмат ба халқу ватанро бар дӯш гиранд суҳбат намудем. баъди бо муваффақият супоридани имтиҳонҳои дохилшавӣ ва гузаштани комиссияи мандатӣ довталабон курси ҷанговари ҷавонро дар маркази таълимии донишкадаи ҳарбӣ гузашта баъдан дар шароити тантанавӣ савганди ҳарбиро қабул менамоянд. ҳамасола дар доираи дастуру супориш ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 20% квотаҳои қабули довталабон ба донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа барои қабули ятимону бепарасторон ва шаҳрвандони камбизоат баҳри таҳсил дар ин муассисаи таълимии ҳарбӣ ҷудо карда мешавад. имрӯз боиси ифтихор аст ки дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа куллан ятимон бе ягон мамоният дохил шуда ва соҳиби стипендияҳои президентӣ ва дигар имкониятҳо ноил гардидааст ки бе ягон мамоният метавонанд аз онҳо истифода баранд ва бо сари баланд хат намуда соҳиби ҷои кор ва рутбаи ҳарбӣ гарданд. таҳсил дар донишкадаи ҳарбӣ ройгон ба роҳ монда шуда 4 сол давом мекунад. курсантон дар ин муассисаи олии ҳарбӣ дар 4 факулта факултаҳои умумиқушунӣ, ҳавопаймоии ҳарбӣ ва мусиқачиёни ҳарбӣ таҳсил намуда аз рӯи 17 ихтисос дар 10 кафедра ва 4 сикл мутахассисони касбӣ омода карда мешавад. имрӯзҳо дар донишкадаи ҳарбӣ барои донишҷӯён тамоми шароити зарурии таҳсил фароҳам оварда шуда. он дорои биноҳои махсуси таълимӣ, китобхонаи электронӣ, маҷлисгоҳ, дармонгоҳи тиббӣ, майдони варзишию тактикӣ, истгоҳҳои автомобилӣ, ҷои терпаронӣ ва маркази таълимии Лоҳор буда ҳамаи онҳо мавриди истифодаи афсарону прапорщикҳо ва курсантон қарор дорад. имрӯзҳо донишкадаи ҳарбӣ бо тамоми шароитҳо муҳайё аст. биноҳои таълимӣ бо технологияи таълимии замони муосир ҷиҳозонида шуда 2 китобхонаи замонавӣ, 2 ошёна, 2 то толори варзишии тренажёрӣ ва толори варзишӣ
барои машқҳои танбатан барои таълим ва тарбияи афсарони оянда фаъолият доранд. ин аст ки дар арфаи таҷлил аз 25-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бинои нави таълимии факултаи ҳавонавардии донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа мавриди истифодаи ҳайати устодону донишҷӯён қарор дода шуд. факултаи мазкур дорои 12 синфхонаи таълимӣ бо 250 ҷойи нишаст, 9 утоқи корӣ барои афсарону устодон, толори варзишӣ, ҷойи хоб барои таълимгирандагон, хонаи фароғатии ҳайати шахсӣ ва дигар иншооти ёрирасон буда бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва компютерҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. ҳайати устодони донишкадаи ҳарбӣ айни замон ба донишандозии донишҷӯён, камолоти ҷисмонӣ ва такмили донишҳои ҳарбии сиёсии онҳо диққати махсус дода бо истифода аз имкониятҳои васеъи хониш талош доранд то ҳарчи бештар сафи афсарони касбиро дар қисму воҳидҳои низомии кишвар зиёд намуда раванди хизмати ҳарбиро дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар сатҳи касбӣ ба роҳ монанд. омӯзгорони бо таҷриба ва нуқтафаҳм фахри ҳар як муассисаи таълимӣ мебошад. айни замон барои таълиму тарбияи курсантон 114 нафар омӯзгорон дар донишкадаи ҳарбӣ ҷалб гардиданд. аз ин шумора 71 нафар омӯзгорони ҳарбӣ, 7 нафар унвонҷӯ, 25 нафар хатмкардагони академияи ҳарбии Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон ва ҷумҳурии мардуми Чин мебошад. 43 нафар омӯзгорони мулкӣ, 5 нафар номзади илм, 2 нафар профессор, 5 нафар унвонҷӯ. бояд гуфт ки то имрӯз беш аз 3000 нафар афсарон донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаро хатм намуда дар вазифаҳои роҳбарикунандаи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои қудратии кишвар адои вазифа намуда истодаанд. бо ҷалби сардорони ситодҳои қисму воҳидҳои низомӣ навҳои қушуни артиши миллии мамлакат ҷамъомади соҳавӣ доир гардид. ҳамкасбонамон дар ин мавзӯъ гузориш таҳия намуданд. сардорони ситоди ҷузъу томи вазорати мудофиа бо дарки махсусияту нозукиҳои соҳаи фаъолият ҳамасола ҷамъ омада таҷрибаи андӯхта, тағйиротҳои нави ворид кардашудаи фаъолияти корӣ, фанновариҳои ҷадиди илму техникаи муосири низомӣ ва авзои ҳарбии сиёсии минтақаву ҷаҳонро бо ҳам мавриди таҳлилу омӯзиш қарор медиҳанд. муҳтаво ва ҳадафи асосии ҷамъомади методи таълимии навбатӣ низ аз ҳамин гуна мавзӯъу машғулиятҳо иборат буд ки дар он сардорони ситод ва муовинони онҳо аз тамоми қисму воҳидҳои низомӣ, намояндагони хадамоти қушун ва бехатарии хизмати ҳарбии вазорати мудофиа ҷалб карда шуданд. рӯзи якуми ҷамъомади мазкур дар батальони таъйиноти махсуси вазорати мудофиа гузаронида шуд. барои дар сатҳи зарурӣ гузарондани ҷамъомади мазкур афсарони иштирокдошта ба гурӯҳҳо ҷудо карда шуда бо роҳнамоии афсарони касбӣ ва таҷрибадор ба омӯзиши машғулиятҳо фаро гирифта шуданд. зимни он дар синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо шароити муосири таълим машғулиятҳои омӯзишӣ вобаста ба тахассус ва мавзӯъҳои гуногуни соҳавӣ аз қабили тарзу воситаҳои дурусти ҳуҷҷатгузорӣ, кор бо ҳуҷҷатҳои махфӣ, ташкили ҳар гуна амалиёту мудофиа вобаста ба минтақаи ҷуғрофию имкониятҳои мавҷуда, қоидаҳои кор бо харита ва истифодаи самаранок аз воситаҳои нави электронии алоқа фаро гирифта шуданд. бояд гуфт ки дар доираи ҷамъомади мазкур ба афсарони соҳа вобаста ба хислату иқтидори техникаҳои муосири ҳарбӣ, тарзу усулҳои нави истифодабарии он ва инчунин дуруст нигоҳдории техникаҳои ҷангӣ маълумоти муфид дода шуд. ҳамзамон аз ҳар як афсар талаб карда шуд ки дар маҳалли хизмати худ назорати дурусти ҷобаҷӯгузориву нигоҳдории силоҳу техникаҳои ҳарбиро мувофиқи талаботи мавҷуда ба роҳ монда, ҳолати коршоямӣ ва омодабошии доимии онҳоро назорат намоянд. санҷиши омодагии ҷисмонӣ низ як бахши ҷамъомади методии таълимии мазкур буд ки дар ин рӯз афсарони ширкатдошта аз рӯи навъҳои варзиши турникашӣ ва дав ба масофаи гуногун санҷиш супориданд. дар доираи нақшаи баргузории ин ҷамъомади таълимӣ ҳамзамон ширкаткунандагон аз усурхонаи миллии бостонии кишвар ки дар он қадимтарин ва нодиртарин нигораҳои таърихиву фарҳангии халқи тоҷик нигаҳдорӣ мешавад, дидан намуданд. дар ин усурхона аз ҷониби роҳбаладон ба афсарон доир ба пайдоиш, замони мавҷудият ва таърихи нигораҳо маълумот дода шуд ки барои ҳар як фард бохабар будан аз гузаштаи таъриху фарҳанги пурғановати хеш хело муҳим ва боиси ифтихор мебошад. ҳангоми натиҷагирӣ аз машғулиятҳои таълимӣ зикр карда шуд ки мо бояд бо таҳлил ва хулосабардорӣ аз вазъи кунунии ҷаҳонии муосир дар фаъолияти хизматии худ ба бемасъулиятӣ ва саҳлангорӣ роҳ надода, вазифаи асосии худ яъне хизмати содиқона баҳри ҳифзи марзу буми кишварро
дар мадди аввал ва ҳадафи асосии худ қарор диҳем. масъулини клуби марказии варзишии артиш ҷиҳати тарғиби ҳаёти солим дар миёни ҳайати шахсии вазорати мудофиаи мамлакат пайваста чораҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. бо мақсади натиҷагирӣ намудан аз даври якуми омӯзиш дар қувваҳои мусаллаҳ аз ҷониби масъулини клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиа дар гарнизонҳои ҷумҳурӣ аз афсарону прапорщикони комиссариатҳои ҳарбӣ қабули санҷиши тайёрии ҷисмонӣ аз навъҳои варзиш, турникашӣ ва давидан ба масофаҳои гуногун вобаста ба сину сол гузаронида шуд. бояд гуфт ки дар доираи нақшаи муайян намудаи машғулиятҳои таълимии давраҳои омӯзиш дар қувваҳои мусаллаҳ тамоми ҳайати шахсии ҷузъу томро зарур аст ки ҳамеша пайи такмил додани маҳорати ҷисмонии худ бошанд. бо ин ҳадаф ҷиҳати инкишофи маҳорати варзишӣ ва обутоби ҷисмонӣ ва дар ин замина баланд бардоштани омодагии ҷангии афсарону прапорщикон чунин санҷишҳои варзишӣ ҳамасола гузаронида мешавад. ин гуна санҷишҳои варзишӣ ба обутоби ҷисмонии афсарону прапорщикон ва омодагии ҳамаҷонибаи онҳо баҳри анҷом додани вазифа ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ нақши муҳим мегузорад. тибқи маълумоти масъулини клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиа, натиҷаи санҷишҳои варзишии гузаронидашуда нишон медиҳад ки қобилияти ҷисмонӣ ва таваҷҷӯҳи афсарону прапорщикон ба навъҳои гуногуни варзиш бештар гардида, назар ба солҳои қаблӣ натиҷаи санҷишҳои варзишӣ беҳтар гардидааст. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи Сарбози Ватан. Хайр, то барномаҳои навбатӣ шоду пирӯз монед.